салом дӯстон, чӣ хеле ки ногоҳ Месси аз Барселона рафт, ҳамон гуна зуд ба ПСЖ гузашт. Дастаи шаҳри Париж РАСМАН аз гузариши футболбози аргентинӣ хабар дод. Маълум гардид ки Месси метавонист ба Атлетико гузарад, аммо худаш ПСЖро интихоб кардааст. Диего Симеоне шахсан бо ӯ суҳбат карда, мисли Суарес ният дошт ба Мадрид даъват кунад, аммо Лео ба қароре омад ки фаъолияти худро дар ПСЖ идома диҳад. Воқеан ҳам худоам тарафи зур асту одами доро. Шайхҳо дар як сол 5 агенти озодро соҳиб шуда ҷекпот заданд ва акнун Лигаи Чемпионҳоро бо ин ҳаят ба даст овардан натавонанд, шармандагӣ аст. ПСЖ барои дар ин мусобиқа ғалаба кардан ҳамаи корро анҷом дод. Месси ҳам мехоҳад як бори дигар ҷоми гӯшлаққа ва бисёр гиромиро соҳиб гардад. Фикр мекунам дар вақти интихоби ӯ ҳамин фактор нақши асосиро бозӣ кард. Месси имкон дошт бо яке аз ду дӯсти ҷонии худ Неймар ва Суарес ба ҳам ояд. Чӣ хеле ки мебинед, ӯ бештар ба бозингари боистеъдоди бразилӣ интиқоду эҳтиром доштааст. Неймар ҳам дар сториси инстаграмаш хурсандии худро аз он ки бо Месси бо ҳам меояд баён кард, аммо дар асл бозам дар соя қарор хоҳад гирифт. Акнун тасаввур кунед ки сегонаи Месси, Неймар ва МБАППЕ ба ҳам меоянд. Фаротар аз ин Месси бо Рамос ҳамдаста мешавад. Як сол пеш ҳеҷ кас тасаввур намекард ки ин ду бозингар ки аслан бо ҳам душманӣ доштанд, дар як даста бозӣ мекунанд. Кадоми онҳо пеналтиро иҷро мекарда бошад. Месси аслан фикри ҳамдастаиашро мекунад ва тасаввур кунед ки ӯ ба Рамос имкон медиҳад то ин ки зарба 11 метраро бигзор ӯ занад. Дар Лигаи якуми Фаронса Месси имкон пайдо мекунад ки ҳамаи рекордҳои футболро ба номи худаш сабт кунад. Акнун лозим аст ки Почетино бо ин қадар ситораҳои футбол кор карда тавонад. Ҳатто дар масъалаи интихоби дарвозабон ки беҳтарин бозингари ҷоми АВРУПО Донарума ва Келлер Наваси нотакрор мебошанд, ба мушкилӣ рӯбарӯ мешавад. Месси дар ин ҳаят ситораи асосӣ мешавад, чунки давоми 2 сол ва бо имконияти барои як соли дигар тамдид кардани шартнома ба ҳуҷҷат имзо гузоштааст. Фақат омад мехоҳам ба ин футболбоз ки аксарият ӯро беҳтарин бозингари дунё мегӯянд ва мегузарем ба хабарҳои дигар. Нимҳимоятгари 18-солаи дастаи Барселона Педри ба худ лақаби нав мегирад. хастанашаванда. Ин футболбози ҷавон дар мавсими сипаришуда ҷамоман 73 бозиро дар ҳамаи мусобиқаҳо баргузор намуд. Аз рӯи ин нишондод Педри рекорд гузошта аз нимҳимоятгари Манчестер Юнайтед ва мунтахаби Португалия Бруно Фернандеш пеш гузашт. Ӯ дар мавсими 72 бозиро гузаронд. Педри 18-сола дар ҳаяти Барселона, мунтахаби асосӣ ва Олимпии Испания бозӣ кард. Агар ӯ футболбози қаторӣ мешуд, ҳеҷ кас дар ин бора шояд ҳарф намезад. Аммо гап сари он аст ки нақши ӯ ҳам дар Барса ва ҳам дар Испания басо бузург буд. Шумо тасаввур кунед ки ин футболбоз дар ҳаяти мунтахаби то 17-солаи Испания дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон бозӣ мекард. Маъз дар ҳамин мусобиқа наврасони тоҷикам ҳунарнамоӣ карданд ва дар як гурӯҳ бо Испания қарор доштанд. Наврасони мо ба Педри дар майдони набард буданд. Акнун муқоиса кунед, Педри дар куҷо асту наврасони мо дар куҷо. Аз байни он футболбозон 5-6 нафарашон корномаи худро ҷамъбаст карданд, чунки ояндаи худро дар футбол дурахшон надиданд ва бо ояндаи футболи тоҷик бовар накарданд. Баъзеи дигарашон дар дастаҳои дуюмин дараҷа бозӣ мекунанд. Хулас, агар ду кишварро бо тамоми зарфияту иқтидориҳояшон муқоиса кунем, ягон кас наздик ба Педри қарор надорад. Мо инҷо футболбозонро гунаҳгор карданӣ нестем, гап сари системаи тайёр кардани кадрҳо меравад. Аммо ин мавзӯи дигар аст. Ин танҳо дарди дил аст ки гоҳе берун баромаданӣ мешавад. Бармегардем ба Педре ки монда намешавад. Дар чемпионати АВРУПО нимҳимоятгар беҳтарин футболбози ҷавон эътироф шуд. Сармураббии дастаи Барселона Роналд Куман ба футболбози ҷавон иҷоза дод ки то рӯзи 18 август истироҳат кунад, аммо Педри аз рухсатии меҳнатӣ даст кашид. Ӯ санаи 12 август ба тамринҳои Барса ҳамроҳ мешавад. Педри дар баробари футболбози бо моҳорат буданаш ҳамчунин собит кард ки аввалтар аз ҳама ӯ ба футбол содиқ аст. Ин бозингар сарсупурдаи кори худ баъд аз як мавсими тӯлонӣ истироҳати хуб накарда ба майдон бармегардад. Муҳим он аст ки чунин бозиҳои зиёд ба саломатиаш зарар наоранд. Борҳо дидаем ки шумораи зиёди бозиҳо ки бидуни истироҳат ҷараён мегиранд, ба осебҳои паёпай меорад. Дер ё зуд ҳар ҳамлагари бо маҳорат ва гелиадори беҳтарини Боруссия ба Бавария мегузарад. Ин гуфта дар Олмон ба ҳукми анъана даромадааст. Левандовски дар Боруссия ном бароварду, Бавария ӯро ра бурд. Пеш аз ӯ Гётсе ва метавон чандин футболбози дигарро ном бурд. Ҳамакнун дар Бавария рушод эътироф мекунанд ки ба ҳамлагари кунунии Боруссия Дормунд Эрлинг Холланд мароғ зоҳир карданд. Дар Мюнхен қоил шуданд ки таваҷҷӯҳи онҳо ба ҳамлагари норвегӣ рӯз то рӯз бештар шуда истодааст. Чунин футболбозон дар мадди назари дастаҳои абарқудрат ҳамеша қарор доранд.
қаблан хабар дода шуд ки дастаи Челси мехоҳад ҳуҷумкунандаро ба Лондон биёрад, аммо баъд аз чанд муддат таваҷҷӯҳи худро ба самти шаҳри Милан равон кард. Челси акнун мехоҳад Лукакуро бихарад. дар баробари ин агенти Холланд гуфтааст ки клиенти ӯ хоҳиши бозӣ дар Реал Мадридро дорад. Соли 2022 имконияти трансфери Эрлинг ба Мадрид зиёд мешавад, аммо гап сари худи Холланд меравад. Реал аз чунин футболбоз даст намекашад, аммо интихоби якум барои мадридиҳо МБАППЕ мебошад. Ба иқрори бархе аз мутахассисон, агар Эрлинг як мавсими дигар дар Боруссия истанду бозии устувор нишон диҳад, варианти беҳтарини идома додани карьера барои ӯ шаҳри Мюнхен мебошад. Холланд бо Бундеслига ошност. Коршиносон соҳа ба ӯ тавсия медиҳанд ки бо Бавария шаҳрномаи дарозмуддат имзо накунад то ғуломи ин ҳуҷҷат нашавад. Агар ҳамлагари норвегӣ хоҳиши бозӣ дар чемпионатҳои дигар ба мисли Премер Лига ва Ла Лига дошта бошад, бояд аз ҳозир ояндаашро фикр кунад. Варианти идомаи бозӣ дар Бавария заминаи беҳтарине барои ба қуллаҳои баландтарин расидани Холланд шуда метавонад. ҳамлагари дастаи Рома Эдин Джеко эҳтимолан рӯзҳои наздик ба дастаи Интер гузариш мекунад. Ин аз трансфери Ромелу Лукаку вобастагии калон хоҳад дошт. Агар Лукаку ба дастаи Челси гузарад, эҳтимоли гузариши ҳамлагари босниянгӣ хеле баланд мешавад. Дар шаҳри Рим сар карда аз мавсими гузашта Эдин Джеко мавқеи худро оҳиста-оҳиста аз даст дод. Низоъҳои пайопаи ӯ бо сармураббии онвақтаи Рома Пауло Фонсека ба он оварданд ки Джеко аз ҳайат берун шуд. Ӯ ҳатто дар чанд бозӣ ҳаққи ба майдон баромаданро аз даст дод ва рақобатҳоро танҳо аз минбори варзишгоҳ тамошо мекард ва аммо оҳиста-оҳиста боз ба ҳайат хонда шуду як кор карда мавсимро то охир расонид. Метавон гуфт ки Джеко дар футболи муосир як ҷиҳати хуб дорад. Ӯ дар сатҳи баландтарин қарор надошта бошадам, вале ҳамеша бозии устувор ва барқарор нишон медиҳад. Голҳои қатории худро ҳамеша ба самар мерасонад. Дар солҳои гуногун ҳамлагарони дигар ба Рома меомаданд, аммо рақобатро бо Эдин Джеко бохта дар ҳайати асосӣ ба майдон ворид намешуданд. Соли гузашта аз Реал Мадрид ҷавоне ба номи Борха Майорал ба Рома омад. Ана ӯ тавонист дар замони набудани Джеко бозии хубро дар хатти ҳамлаи марказ нишон медиҳад. Майорал пайваста гол мезад, аммо наметавон гуфт ки ӯ ба пуррагӣ мавқеи Джекоро гирифт. тавре маълум аст, дар қисмати нерадзории Милан имсол тағйирот зиёд шуданд. Баъд аз рафтани Конте ба маснади сармураббигии дастаи Интер Симоне Инзаги омад. Ин мутахассис умуман тарафдори овардани Джеко ба Интер нест. Барои ӯ ҳамлагари дигар маъқул аст. Ӯ мехоҳад ки роҳбарони Интер дар ин равзанаи трансфери ақлу зақувваташонро истифода бурда ҳамлагари Аталанта Дуван Запатаро ба сафи нерадзорӣ биёранд. Ба пиндошти Симоне Инзаги дар сурати рафтани Ромелу Лукаку танҳо ҳамлагари колумбиягӣ Дуван Запата метавонад дар мавқеи ӯ бозии арзанда нишон диҳад, на Эдин Джеко. Аммо дар Интер бозор ва сиёсати трансфериро шахсони дигар идора мекунанд. Роҳбарияти дастаи Интер таваҷҷӯҳи бештари худро ба Эдин Джеко равона карданд. Ақидаҳо дар Интер гуногун шуданд. Инзаги ва нафарони наздики ӯ намехоҳанд бо Эдин Джеко сару кор гирифта бошанд. Роҳбарият бошад баръакс тарафдори ҳамлагари босниягӣ мебошад ва дар талоши он ҳастанд ки ҳарчи зудтар Джекоро ба Интер биёранд. Дар Интер барои трансфери Лукаку аз дастаи Челси пешниҳоди 115 миллиона интизоранд. Агар ин трансфер рух бидиҳад, нерадзори танҳо чанд фоизи маблағи ба дастомадаро барои харидани Джеко сарф мекунад, чун Эдин арзиши Лукакуро надорад. Арзиш гуфтан маблағ дар назар дошта мешавад. Арзиши футболии ӯ танҳо дар ҳолати бабар кардани пироҳани Интер маълум хоҳад шуд. Ба ҳамин том дӯстон, лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.